ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор як гала хонаҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, марамат дар ин номери ватсап имое ки дар экран буда инами дар рӯйкунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Инами ватсап имо амин номерда ҳастай. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, шаҳри Кӯлов ва аз территорияи Варзов ва аз дигар ноҳияҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон ва инчунин квартираҳои фурӯшӣ аз Душанбе ва Ваҳдат ва шаҳри Бохтарам ҳастанд. дӯстони азиз, боз як дигар амхали вагони занбурҳо ҳастанд ки оилаҳои занбур фурӯхта мешаванд. боз хонаҳои Алишам ҳастанд. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 168 сомонӣ. навор асар мекунем, марамат рафтем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ ва хонаҳои Алишӣ. якм хонаи заминии Алишӣ ҳастад. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар нонбои поён гуфтагааст. хонаи рақами 206 пеши литсеи президентӣ ва боғи Хуталон. ҷош мегӯяд ҷои беҳтарин. пеши литсеи президентӣ ва боғи Хуталон сари раҳда ҷош мегӯяд ҷои бениҳоят зур. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулат дорад ки се дар хонаи калон кадаги ҳастад ки хонаҳо ҳамаш 6 метра. се дар хонаҳои 6 метра, боз як калидори 5 метра қатъи инахали веранчкати. ва обсветш мега бемушкила обсвет пастяни ҳастай. ҳоҷатхона, ошхона, баня, чойлоби ангур, дарахтори мебанда рӯи ҳаволи битон ҳамаш тагаш бои хали пешаш навесам ҳастай. ҷош мега ҷои беҳтарӣ фақат Алиш мешавад. дӯстони азиз, ба сехонага квартира ки аз шаҳри Кӯлоб боша. сехонага квартира ки мисол соз боша, агар дуюм сеюм ошинада боша, бо беҳтарин ки сехона квартира дар дуюм сеюм этаж боша, бо хуб меша. хай агар якм дай, чорум дай, панҷум ишам меша, мақсад вариатои худтона пешниҳод кунед. тоқа Алишӣ. кадоме агар сумкати мехара, инаш бо масъала нами рақамошуда шумо занг занед. кадометон агар харидори аниқ бошен. рақамҳои вавилон кор мекунад, инашда ватсап имо пайваст доранд ва рақамҳои Россия прамой кор мекунад. тоқа кор мекунад, ватсап имо надорад. метавонед ки аз ҳар душ маълумотша гиред. тоқа Алиш ба сехона квартира аз шаҳри Кӯлоб марамад. мегзарем ба деюм эълони имрӯза. вагони фурӯшӣ ҳастад, дӯстон, ки бо оилаҳои занбураш 60 дона оилаи занбур мебошад ки айни ҳол 28 оила занбур дорад. занбури парадай карника мегӯяд, дӯстони азиз, ки то 30 килограмма асал метиҳад. занбури мухаллӣ нестай. фақат занбурҳои мақсад парадай ва карники то 30 килограмм асал метиҳанд. ин вагон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. дӯстони азиз, комплект фурӯхта мешавад. вагон қатъи мақсад оилаҳои занбур ки 60 дона занбура 28 оилаи занбур айни ҳол дорад. як мақсад як бизнес тайёр аст, кадоме ки мегира агар айодаш бирояд беҳтарин кор. нархш мега 45 000 сомонӣ аст. бо арзон мекунем, омада бинин. айни ҳол дар ноҳияи Ёвон намхали вагонуш, яъне ки притсепай мақсад бо бурда мешавад. ин ҳамин рақамҳо аст. пайстяни дӯстони азиз, рақамҳои тисела пайстяни кор мекунад. кадометон ки мехарен бо арзон мешавад. маълумот бештар маълумотша гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар кӯчаи Саъдии Шерӯзӣ. номи пештараш мегӯяд Чилӣ, деҳаи Чилӣ. ноҳияи Ёвон, кӯчаи Саъдии Шерӯзӣ. номи пештараш яъне ки ҷамоат ки деҳаи Чилӣ. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ, дӯстон ки проектҳои навкатӣ. об свет ҳастай. дуташ мегӯяд ремонт. дӯстони азиз, дегдонхона, анҷомхона, ҳоҷатхона, ҳезумхона. боз 100 дона дига мегӯяд шифр ва як камаз дига яъне ки шебенсмес дорад. дӯстони азиз, боз подвал дорад. ин хеле проектай. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, мактаб мегӯяд дар пешаш, балниса дар пешаш, магазин ва масҷид ҳамаш обшим дар наздикиша. хона мегӯяд дуташ ремонт кардагӣ аст. намедонам суратҳои пешинаш боша, намедонам хона обшим қариб ки будай. гирди хона полни худ маҳкам, якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда ва обсветшам ҳастай. дӯстони азиз, ошхона, баня, ҳезумхона ҳамаш тайёра мегӯяд, омада бинин. ва главни нами мактаб, масҷид, балниса, мағозаҳо дар наздикиш будааст.
дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳо позитсияни кор мекунад ва дар рақамҳошона ватсап пайваст доранд, бо арзон мешавад, маромад занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Варзоб дар ҷамоати айнӣ гуфтага аст, деҳаи Пурзобод. ҷамоати айнӣ деҳаи Пурзобод дар Варзоб. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки якта каледор ошхона баня. дӯстон азиз, боз 15 сотиқи дигар замини боғдориам дорад. 10 сотиқ замин ва 15 сотиқи дигар яъне замини боғӣ. дарахтони мевадиҳанда, дута подвал, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, дар пеши хона об, свет, ҳамаш шароитош муҳайёай. ҷош ҷои беҳтарин, даруни хонаҳом ремонт кардагӣ тайёра, медори фақат зиндагӣ мекунем. дастрошна мегӯяд пул дар кора мефурӯшем бо нархи арзон 140 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. 140 000 сомонӣ ки срошна бо муомила мешавад. якум рақамош дар рақамҳои TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номераи Билани Тоҷикистон аст ки инашам кор мекунад. ҳар рақамошон 24 соат кор мекунад. дӯстон азиз, хона ҳамаи шароитош муҳайё, дарахтони мевадиҳанда, обсе, дута подвал ва 3 дар хона, 10 сотиқ замин бо 15 сотиқ замини боғдорӣ. маромад бештар маълумотои пурраша аз ҳамин ака гирем, бо арзонам мешида. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшии арзон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Боғпарвар гуфтага аст. ҳамагӣ мегӯяд Ай-Сентр, Ай-район мегӯяд, ҳамагӣ 2 километр роҳай. ҷош ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибаш срошна пул дар курай. ноҳияи Данғара деҳаи Боғпарвар аз район ҳамагӣ 2 километр дурай то хонара. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр аст ки ремонти средниро барои зиндагӣ мешавад. ва як таи дигар калидор аст, кухни, баня дорад ки ва ёшам ремонт кардагӣ. даруни хонаҳо ремонт кардагӣ аст, тайёр аст, медори фақат зиндагӣ мекунем. дарахтои мевадиҳанда ҳаст, гирди хона пол ниҳод маҳкам ва об светчам мушкил нест. главни ҳастай. ҷош мегӯяд ҷои беҳтарин, ҳама чиз дар наздикиш ҳастай. ноҳияи Данғара деҳаи Боғпарвар аз район ҳамагӣ 2 километр роҳай. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 110 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. нархаш арзон, ҷои хуб 110 000 сомонӣ. дута рақам аст ки ҳар ду рақамошон кор мекунад, метавонем ки аз ҳамин рақамҳо бештар маълумота гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ мо аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар райони Кӯйбеш мешавад, дар деҳаи Нахинов заминои 6. ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ деҳаи Нахинов заминои 6. ҳамагӣ 3.5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, ки як хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ тайёр аст ва дӯстони азиз, калидор ошхона баня дорад. хонае проектҳои дуошона барин, яъне ки қоидавӣ. об светаш мушкил нест. дӯстони азиз, мошинкати алишам мешавад. ба мошинкати алиш мешавад, ягон Toyota Corolla диккати ё ки хундаи Элантра ҳам хеле вариантҳо боша мешавад. агар кадоми сумкати мехӯрад, нархи хона 210 000 сомонӣ аст ки бо муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои Россияи позитсияни кор мекунад, бо ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст. дӯстони азиз, ба мошин алиш мешавад. чӣ хеле гуфтум? ба Corolla диккати ё ки ба хундаи Элантра кати алиш мешавад, дигарша маслиҳат мекунем. кадоми сумкати мегирад 210 000 сомон, 210 000 сомон мақсад муомила мешавад. ҷош мегӯяд ҷои беҳтарин. як хонаш ремонт дорад, маромад занг занем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии сехонага аст дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Дӯстии Халқҳо, яъне ки сентри шаҳри Бухтарда. сехонага квартира аст ки дар 4 ошӯна қарор дорад, домои угалавой, дута балкон дорад ва 58 квадрати метр. об светаш аст, мушкил надорад ва сехонага 4 ошӯна 58 квадрат, дута балкон дорад. боб свет таъмин аст, тёплий пол дорад, кондитсионер дорад. дӯстон азиз, ҳамсояш ҳамсояи беҳтаринае, яъне ки ба стадиони Юнуса қариб аст. мактаб, садиқ, варзишгоҳ ва плашадка, обшим, кухни, балкон ҳамаш қоидавӣ аст. дӯстон азиз, доми кирпичная, яъне пеши
доми кирпич, яъне ки рӯпарои доми сурх гуфтага астай соҳибош. нархи квартира мегӯяд 290 000 сомонӣ астае ки боз муомила дорад. 290 000 сомонӣ. Агар маълумотро нафаҳмида бошен, занг зада пурсен. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ ки аз шаҳри Душанбе. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон пеши мактаб. духонага квартира астае ки дар якум ошӯна қарор дорад, 46 квадрати метре. боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад ва документҳои хона ҳуҷҷатош мега 100% ба алиш мешавад. кадоми сумкати мегирад нархи квартира мегирад 250 000 сомонӣ астае, бо арзон мешавад. кадоме ки алиш мекунад ба мошина мегирад алиш мекунем. поёни Корвон дар пеши дом мегирад мактаб, масҷид, бозор ҳамаш пешиштае. 250 000 сомонӣ аст бо муомила доштае. аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкҳоро занем, фаромӯш накунем ва ҳамин силкаи навори моро дар инстаграма, тиктока, фейсбука, имоа дар ки ҷой метавонед падисаш кунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. бо хонаҳои арзонам яъне дорем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Синнок Гипразем гуфтага астае соҳибош. якхонага квартира астае ки дар дуюм ошӯна қарор дорад, 32 квадрати аз 15 қариб ки 33 квадратае. боб свет таъмин аст дар тирезаҳош часпондага астае, дута тиреза дорад. дом мегӯяд, яъне ки ҳамин квартира падабой тайёр аст, фақат зардевориша мечаспонем, медорем зиндагӣ мекунем. ду тиреза дорад ки ремонтош падабой тайёр астае, фақат абойша мечаспонем, медорем зиндагӣ мекунем. доми 5 ошона аст, дар дуюмаш қарор дорад, 33 квадрати метре. нархаш бениҳоят арзон 185 000 сомонӣ астае ки бо муомила мешавад. агар шумо харидори аниқи бошед, хай бо занг зада бештар маълумотша гиред. квартира бениҳоят арзон аст, мумкин агар савдо накарда бошанд, агар успед карден, метавонед ки харида гиред. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод дар район шамега соҳибош. мобайни яъне ки район да мегӯяд, на ки и тараф на у тараф, мобайниш да мегӯяд ай сентр ҳамагӣ мегӯяд қариб ки 2 километр дарунтар, ҷош ҷои беҳтаринае. ду тахонаи временка дорад ва 7 сотиқи дигар замин дорад. мактаб, мағоза, район, масҷид ҳамин чиро мегӯяд дар наздикишае. ба шоҳрои Калона мегӯяд наздика. дӯстони азиз, ҳамин замина рости гап клиентош хеле бисёр аст, ки не ки камтар савдошон тоғрӣ нагирифта. агани ҳамин савдо дорад, не ки срочно мегӯяд пул дар кора метием. нархаш мегӯяд 89 000 сомонӣ аст, кадоме ки наличкати мегӯяд арзонтар мешавад. ноҳияи Файзобод дар территорияи районош рақамошон аст мегафон. кадомтон ки мехарен, бештар маълумоти пураша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба 11ум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Чортепа гуфтага астае соҳибош. ҷош ҷое мегӯяд беҳтарина ва заминои кӯҳна иҷо, заминои нав нестае, мақсад ки дар иҷо уже одамо зиндагӣ доранд, заминои кӯҳнаае. 6 сотиқ масоҳат замин дорад ки 5 дар хона фундамент рехтага астае ки бо коридорош, бо ошхонаш, бо баня, бо ҳоҷатхонаш кати. фундаментҳои 5 дар хона кати, коридорош кати рехтагиае. ҷош ҷое мегӯяд беҳтарина мегӯяд, замини хуб астае, ҳамин обуш мегӯяд 50 метр устаракае. нархаш мегӯяд 65 000 сомонӣ астае, бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. дӯстони азиз, хоб маълумотои бештарша мегӯяд тариқи телефон метия мегӯяд соҳибош, ина рақамош аст мегафон. ба кадоми шумо агар замин аз Данғара ки лозим боша, ҳамин замина мегӯяд ҷош хубе бо арзонтар мекунанд. пул дар кора мегӯяд арзон метавонед маромад дига маълумотша гирем. мегзарем ба 12ум замини фурӯшӣ. боз як замини фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Аҳмадонӣ, яъне ки мир Саид Али Ҳамадонӣ ки дар территорияи район да. точно кадом кӯча маҳаллаша нагуфта, маълумотша соҳибош кам рӯй кардае. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона фундамент рехтага астае ки боз як ҳама аз дига шебени майда, як ҳама аз қум ва фундаментҳои баланд рехтага гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. 8 сотиқ замин, 3 дар хона фундамент, обсвет, нархаш 35 000 сомонӣ астае ки боз муомила дорад.
дасрочта мега сӯбеш. Дар комментария бисёр хоҳиш карданд ки аз ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки хонаи замина монабина баъди шумо хонаи арзон. Рақамошро мегафон кор мекард, кадомитон мехаред маромад занг занед. дӯстони азиз, шумо агар хай рекламаҳои заминҳо, хонаҳо, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад маромад рӯй кунед, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯза. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.